дуруд ҳамдиёрони азиз, бози ҳамин вақти тобистон ба тирамоҳ омадана айни перепадайда як ай гармӣ ба ханакӣ гузаштанай бисёри патсиентҳо одамо фареб мехӯранд, шамол мехӯранд, касалашон обострение метиҳад. ҳамин сезонда эҳтиёт шидан дар кӯрай. баъзе патсиентҳо мебиёянд, мегӯянд ки мо ай ҳамин табобата безор шудагем, ай ҳамин касал безор шудагем, ай ҳамин духтуроам безор шудагем, гапа ростша мегӯянд. ҳама қадр табобат мекунем, шифо намеёбем, соз нашидестем. мо метавонем ки назди шумо биёем, шумо моро кафолат батаҳем ки дар назди шумо табобат кунем, мо шифо биёбем. мо безор шудем ай ҳар ҷо табобат нашава, барем ай Тоҷикистон берун. ман гуфтаним ҳамин шахсонда ки ҳамин беморода, шумо кай ки назди мо меоед маркази табобатии Шоҳёр ё ки маркази барқароркунии бемории Устунбора, мо аввал ташхисотонро мебинем. ташхисоро мебинем, агар надошта бошед равон мекунем, баъд ташхисоро мебинем. ҳамин дар ташхис агар мо бинем намешава, мо шуморо табобат намегирем. Бидонем ки дигар намешава, метавонем барем ягон ҷои дигар. вақте ки ташхисоро дидем, табобат гирифтем, вай мешава. баъди ташхис мо кафолатона гуфта метавонем. ҳамин гирифтем, кафолатона метавонем ки шумо шифо меёбед, шумо соз мешед. барое ки ай рӯи ташхис аллакай дида мешава ки ҳамин туморро соз карда мешава ё намешава. ҳатман ташхис дар корай. мода саломатии шумо дар корай. аввал саломатии шумо боша, мода сум-пум дар кор нестай. мо ки мебинем ҳамин шифо меёва, табобатша сар мекунем. ҳамин бинем ки намешава, мо хумон вазрат сумша метиҳем беморда, мегӯем ки ҳамин касали шумо ҳамин нуқтааш табобат нашаванда ҳай, барен ҷарроҳӣ бикунед ё ки барен ягон ҷойгада табобат кунед. мо ҳақиқатша баъди ташхисо гап мезанем. баъд бисёраш грижаҳо калон мешаванд, ай грижаҳо бисёр метарсанд. ай грижа умуман натарсен. грижа ин чизи табии инсон ай. фора то нафора вай баромадан мегирад. то 3 сантиметр калон мешава, мереза, бо мебарояд. основной хатараш ҳамин остеофито ай. барои ка остеофит ки баромад, грижа тори асаб меравад. мо каналша ҳуй мекунем, саломатӣ барқарор мешава. дар он ташхис маълум мешавад, канал ки кушода нашид, мо мегӯем ҳамин намешава. канал кушода боша, мо табобат мегирем. саломатии шумо об рӯи мо ай. раҳмат барои таваҷҷӯҳтон.